салом ба ҳама бародаро подписчикои канали Андроtaч. ҳоло ки видеоро оғоз накардем, ҳатман аввал ба канал подписатсия карда обуна шавед, то ин ки аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. имрӯз ман ба шумо чӣ тавр иконка ва номи программаҳоро иваз карданро нишон медиҳам. хайр сид ки программа дар описание мешавад. ин программи дар рӯи экран дида истодагитон аст. S0 Launcher. метавонед аз Play Market дастрас кунед. вақте ки программаро установка кардед, автоматически худаш қуфл мешавад. мо дар ин ҷо яъне расми иморо иваз мекунем бо номаш. дар рӯи программа зер карда меистем, дар боло изменит мебарояд, дар рӯи ҳамон мемонем. баъдан дар ин ҷо иконкаро аввал пахш мекунем. дар ин ҷо изображение ҳаст, ҳамонро пахш мекунем. аз галерея як расмро мегирем. ро ҳамин расмро мемонем. баъдан дар ин ҷо дар рӯи номаш пахш мекунем, яъне имо номашро иваз мекунем. баъдан окейро пахш мекунем. читавре ки дидед бародаро, программа рӯяш дигар шуд. Андроtaч расмаш яъне расми байрақ аст. программа хеле осон аст бародаро. боз дар ин ҷо вақте ки программаро установка кардед, продолжениятонам камтар зебо мешавад. хайр бародаро, бо ҳамин видео ба охир расид. видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк конед, ба канал подписатсия карда обуна шавед.